ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 14 майи соли 2023 бошад ва ман қарор дорам дар ноҳияи Паркенти, вилояти Тошкент ба шумо нишон медиҳам чӣ хел дар ин ҷо, дар ин маҳалла помидорро месабзонанд. асос оби қатрагӣ, трубаи асосӣ омадагӣ. аз боло дидед, аз онҷа труба омадагӣ, аз маркази об то охир инҷода маҳкам шудагӣ нукаш ва баъд байн ҷӯяк гирифтагӣ, байни помидорҳо ҷӯяк тахминан 1.5 метр бошад. Якта ҷӯяк мана ин шланг то ва шланг 1.5 метр бошад ҷӯякҳо ва шланги оби қатрагиро ба воситаи мана ҳамин хел чумакҳо пайваст кардагӣ, вентилҳо. Ва ин оби қатрагӣ мебошад. Шланг ҳозир об нарафтодааст, мулоимак. Ҳар як 20 сантиметре ба гумонам якта сурох об мечакад ва мана бинед, ҳар як 20 сантиметр як помидор шинондагӣ. шланги оби қатрагӣ дар бехаш як 2-3 рӯз пеш шинонданиро, ман худам 4 рӯз аз қарор дорам дар ин ҷо. ҳамдиёрони азиз бинед ва бовар кунед, аз ин ҷо тоннаҳо помидор мегиранд. кор карда шидиан оби қатрагӣ. ин аст фарҳанги баланди истифодабарии об. ҳамдиёрони азиз, дар мо бошад, обро истифода мебарем. дарё байни ҳамин ҷӯякҳо об сар метиҳем, пас об меравад. Як шабона рӯз, 1.5 шабона рӯз пас об меравад, чӣ дар тарбуз бошад, чӣ дар помидор, ва баъд ҳосил мегирем. ин ҷо бошад, бо истифода аз оби қатрагӣ бениҳоят ҳосили хуб мегиранд. обро сарфа мекунанд, меҳнатро сарфа мекунанд. об додан осон аст. як ҳамин краникашро мекушоянд, об омадан мегирад. 1 соат об рафт, обро маҳкам мекунанд. об танҳо ва танҳо дар бихи помидор мерезад. об танҳо ва танҳо бихи помидор мерезад. мобайни замин об нест. аз ҳамин сабаб як маротиба агар бо мотоблок мегузаранд, мотоблок ин алафҳоро нест мекунанд, дигар алаф намерӯяд. яъне ки мобайни ҷӯякро алафкушӣ меҳнат кам мешавад. ҳамдиёрони азиз, инҷо ба гумонам ангур будааст, ангурро нест карданд, чунки мобайни дарахтҳоро мобайни таги васимчаҳоро бинед, столбикҳои ҳаминҷа ҷамъ кардагӣ мана инҷадам ҳаст, мана инҷадам. инҷа ба гумонам ангур будагӣ, ангурро нест кардагӣ, ҷояш помидор шинондагӣ. вай тарафаш ангур мебошад. инҷа ангур чӯйлуби нест, ангур аллакай заминӣ ҳаст, дар сим аст. зимистон паст мебуранд ки зимистон хунук назанад ва мебуранду болояш мепартоянд. ин тарафашам ҳамин хел ангури заминӣ. ҳамдиёрони азиз, ана ин буд як наворчаи оиди парвариши помидор бо роҳи истифодабарии оби қатрагӣ. агар шумо ҳам ин хел оби қатрагиро истифода баред, бениҳоят нағз мешавад, чунки ин шланг қимат нест. мана ин шланг қимат нест. вақти шумо якум шумо чӣ бурд мекунед, помидоротон ба сифат мешавад, ҳосилатон баланд мешавад, меҳнататон кам мешавад, обатон сарфа мешавад. хулоси гап, як қатор инҷа беҳбудӣ дорад. беҳбудиаш бисёртар аст назар ба камбудиаш. агар ин беҳбудӣ намедошт, ин халқ оби қатрагиро хеле истифода намебурданд. мана ин трубааш бошад, ин трубааш бошад, ин якчанд шланги ғафсаш бошад, якчанд сол истифода бурда мешавад. ана инҳо бошад, фикрам ба ки 1 сол истифода бурда мешавад. агар 2 сол шавад, агар надарад, мумкин сифаташ нағз бошад, мумкин 2 сол 3 сол истифода бурда шавад. дар ин ҷо мебуроранд худашон, истеҳсол мекунанд, заводҳояшон ҳаст. фикр мекунам арзонтар будагист. дар мо ҳам ҳаст, намедонам мебароранд намебароранд. медонам ки вай
шлангро дар моҳи 3 сол мекунад. Дар тарафи Ромиту, Ваҳдат, дигар ҷоҳо ҳаст заводаш. Ана ин шланги оби қитрагиро истеҳсол мекунад, дар мо намедонам. Лекин ба ҳар ҳол ҳамдиёрони азиз, ёд гирифтан дар кор, истифода бурдан дар кор. Бисёр одамон мегӯянд ки деҳқон мо пул надорад шланг харад. Не, деҳқон пул надорад шланг харад, лекин баъд пул меёбад, миёнаш дар карда об мехарад, заминро алаф мекушад, кетма мезанад, коригар мегирад. ҳамдиёрони азиз, ин беҳтар аст оби қатрагӣ. истифода барои оби қатрагӣ дар Тоҷикистон беҳтарин аст. ҳам об сарфа мешавад, ҳам олам гулистон мешавад. ҳамдиёрони азиз, оби қатрагиро истифода баред. Ин маслиҳати ман аст. Дар паноҳи Худо бошед. бо гурӯҳи Ангурва бошед.